ҳамдёрони азиз 22 июни соли 2024 қарор дорем дар ҷамоати шумоҳо ҳамина мона ин шабуре ҳа сол дига буре ҳо ҷои пайванда диде краска кадаги ҷои пайванда монда ва шабуре деҳаи дилнишин хоҷагии деҳқонӣ ҳоҷи бобо мана ин аз мо писта харидорӣ кардагӣ буданд. Пистаҳошон нашномои хуб дорад ва хушк шудагишам ба назар кам мерасад. Асосис ҳамаш сабз аст. Мана ин тарафашо буре яка инҷа буре партое нашномо нахстар шава. Мана ин пистаҳои аз мо харидорӣ кардагиашон ва нашномои онҳо. Мана яктанимта хушкшудагишам аст. ҳоҷибо ин хушкшудагиша ҷошта мо ҷо мебиёрем дастамо сол дига малаш мо гарантия метем. ин нашномои пистаро бинед хеле беҳтарин нашномо дорад. Мана инаш пайвандӣ нест, ина худо хоҳад сол дига пайванд мекунед ҳоҷибо ина пайванд мекунем. ҳамин пайвандаша аз ҳамин дур намерем, ҳамин данғара меёбем наздикак абоғи суҳроб худо хоҳад. мана ин пистаҳои ҳоҷи бобо нашномоашон дар дараҷаи олӣ аст. одамо бисёр мегӯянд хушк шуд. ини ҳоҷи бобо чо хушк нашудааст намедонам. ҳамаш гирифтагӣ, ҳамаш калон шудааст. худо хоҳад лаббай гире партои мешавад. бине ки мана бине ҳамҷа агар ина пайванд чанда дисудем ин би пайванд ина худо хоҳад сол дига пайванд мекунем. мана шоҷи бо ина сол дига инҷада пайванд мекунем. ҳамин ҷама меём то на вайша пайванд мекунем дар 2 сол пас мебандад. мана ҳоҷи бобо ба шумо якҷаҳон ташаккур барои қатари меҳнат дар як замини беоб қатарагии об гузаронда пистапарварӣ кардед шумо. ин дута ҳам нар мебошад. ин дута шинонда ё дутага будин? ду кунда дошт як реша. ҳоҷи бобо даст шумо дар набина. раҳмат ба шумо барое ки як ҳамхел замини чӯли малики беобро бо оби қатрагӣ шумо оби қатрагӣ аз ҳамон аз оварда ягон ҷо бочка доред ё ки ҳамхелро ҳамонҷо бочка ҳамонҷо бочка ҷамъ мешавад ба бочка тақсим мешавад. раҳмат. мана ба бочка саматёк ин худаш мебиёяд. худаш мебиёяд бехияр як ниҳолда яктаги анхелин обчакунак чашмак мондагӣ тугмача. мана шумо ҳамҷорони азиз метавонед аз мо писта дархост кунед. мо ба шумо баҳор мебиёрем. ана пайвандӣ ана ҷои пайвандча диде онаҳа ана ин 100% пайвандитон диде чӣ калон хуш шудааст. ду ваҷаҳ шудааст алака алако бинед ки соли оянда агар ҳамин қадди шумо мешавад тирамои соли оянда ҳамин қадди шумо мешавад. худо хоҳад дар ҳамин 4 солагиаш ҳамиш мебандад насиб бошад. худо хоҳад худо умри шумо дароз кунад. омода бо мечинем якҷоя мехӯрем. уҷадам ҳаст ме равем кани мана оба ҷамъ мекунед як ҳафта ба об мете беҳтарин. мана ин пистаҳои нарине ки бепайванд ама харидедан шумо иломҷон пистаҳои наринаи бепайванд худо хоҳад ина пайванд мекунем. нашномои бениҳоят хуб доранд бепайвандҳо. мана вай бинед. худо хоҳад соли оянда аллакай ба пайванд тайёр мешаванд. дар ҳамин данғара ман шумо ба мухчаҳояшо пайвандашо меёбам аз суҳроб гирифта ва ҳама инро пайванд мекунем. илҳом ҷураҷон бинед чӣ қадр гирифтагӣ пистаҳои бепайванде ки ман насиҳат додам ку одамода бинед ин бепайванд иноро пайванд мекунад ҳамаша.
қатора диде чихек часпидаги ҳамаш пистаи бепайванд нарина ки буд ба қувват ина бина чихек гирифтаги ҳамаш ҳар хуласи гап то охира наравам ман ҳамҷа навор кунам калон кунам ана офтобида ман худи телефон ана дисодем чихел навор шудасу лекин ман ҳамахел телефонро тарафаш рӯй мекунам тамом худам ҳеч надисодем ин чи ман навор кардем хай ҳоҷи бубо дасти шумо дарда набина худо хоҳа бо мо дар ҳамкорӣ кадомаш хушк шуд бо шумо дар писта мебиёрем метием майнаш ҳоҷи бо пайванд карданаш худо хоҳад амун чашмаку так барои пайвандиши ниҳолашо меёбем ва паноҳи худо бошед.